Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. нафароне ки бори аввален дар канали мо ҳатман обуна шавед, лайк монед дӯстон, дар номерҳои поёнбудаи мо муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем дӯстон. айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Шоҳмансур, бозорчаи 9 километр аст дӯстон, тарафи роҳи Ваҳдат аст дӯстон, ин тараф бошад тарафи роҳи Душанбе. хоб хонаи фурӯши ана ҳамин ҷо ҷойгир аст дӯстон, раи бозорча боло 9 километр, се сотиқаҳо аз сари роҳ дӯстон то пеши хона 2 километр роҳ аст дӯстон. маршруткаи 15-35 то пеши хона меравад дӯстон. то охири видеоро тамошо кунед. хонаи се сотиқа 8 дар хона 300 квадрат аст дӯстон. подвалу мансаркати 4 ошона аст. чизи 4 кати мефурӯшам дӯстон. аз пеши хона навора сар мекунем дӯстон. айни ҳол мо дар пеши хонаи фурӯшӣ қарор дорем дӯстон. хонаи фурӯшӣ ана ҳамин биное мебинем, бинои зард аст дӯстон. 3 этаж, подвал ва мансардхати дӯстон 4 ошона аст. хоб дар ин ҷо мебинем дӯстон, дар поён ҳамин рае ки мебинем мактаби 48, гимназияи 2, садик, маршруткаи 15-35 дар ан ҳамин тарафо меояд дӯстон. 3 сотиқ замин 8 дар хона аст дӯстон. то охири видеоро тамошо мекунем. бисёр хонаи зебо аст, ба чизи чораш фурӯхта мешавад, муомилаам дорад, алиши вариантҳоам ҳаст дӯстон. ана ҳамин плашадка мебинем дӯстон. плашадка дар даруни хона ҷойгир аст. шаҳраки 192-193 як плашадка дорад дӯстон. 300 квадрат аст хона. бисмиллаҳи роҳмони роҳим медароем ба даруни хона. хоб дар сари роҳ мебинем як кат аст дӯстон. гуфтем ки якум ошона подвал аст ва хона, боз хона ва чорум ошона дар ҳисоби мансард холӣ аст дӯстон, бе ремонт. хоб дар ин ҷо 5 то камераҳои мушоҳидавӣ аст. отопление дорад, об, свет проблема нест дӯстон. полни брусчатка ва аз ин бар медароем роҳ аст дӯстон, тарафи алобхона, дедонхона аст дӯстон. аз тарафи дасти чап бошад як то кладовка. ҳозир дар омада ба хона ҳоли маълумотро нишон медиҳем дӯстон. хона ремонт дорад, чизи 4 қати гуфтем ки фурӯхта мешавад. хоб роста ки як холи калон аст дӯстон. дар якум ошона дӯстон, якум ошона 3 дар хона, як холи калон аст. дар подвал бошад 2 дар хона, як холи калон. дар сеюм ошона бошад 3 дар хона, як холи калон аст. хоб якум кухня аст дӯстон. аз тарафи дасти рост аз кухни сар мекунем дӯстон. кухни гарнитур, холодильник, 2 то кухни аст. 2 то кухни вуҷуд дорад дар ин хона дӯстон. хоб 7 дона кондисионер, 5 дона телевизор. ана чӣ хел дидесед, отопление ҳамаш ҳаст дӯстон. обши дӯстон 3 то санузел дар 3 ошона аст. алоҳида якум хона дӯстон. ин бошад дуюм хона. як тиреза аз бари бино, як тиреза аз пеши бино аст дӯстон.
خب خونه سریراه رو میبینیم. سیم خونه سپرنی. یک تریزه است برای بیناست. پل لامینات میبریم برای سیم اوشونا. یک اوشونا подвал حساب میکنیم دوستان. در سیم اوشونا هم گفتیم که 3 در خونه است. از زلی کلون سر میکنیم دوستان. یک балкон از باری بینو دارد. دویم خونه یک تریزه است. پیشی بینو است دوستان. همه خونه سیستم اتاپلین توربوز گذراندگی است. یکم مشکلی ندارد. سیمگی خونه رو میبینیم دوستان. سیمگی خونه در حسابی детский کردگی هم. ریمون ها خیلی زیبا است دوستان. یک بالکن از باری بینو است. راست یک بالکن دیگر می شود با پیش حولی دوستان. اینجا باشد دویم سانوزل در سیم اوشونا. سانوزل دیگر از دوستان در подвал است. خب میفرماییم با подвал دوستان. روی подвал از این طرف است. در подвал دوستان یک خولی کلان گفتیم. دو در خانه. در این خول یک کухні гарнитур. اینجا میبینیم یک комната دیگر است دوستان. кондиционердор و یک комната دیگر از این طرف است دوستان. در اینجا باشد جای حمام خونه و جای حاجت خونه است دوستان. چیز چورش همش میسته دوستان.
об проблема нест дӯстон, об свет ҳамаш ҳаст. хонаҳо дидем ки ремонташ ҳаст дӯстон. як бор дигар такрор мекунем, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Шоҳ Мансур, 9 километр, 3 сотиқҳо, замин 3 сотиқ аст дӯстон, 8 дар хона, 300 квадрат аст дӯстон. беғаз аз мансарде ки дар боло аст дӯстон, ремонт надорад. як плашадкаи калон аст дӯстон. гуфтем ки якум этаж падвал аст дӯстон, якум этаж, ду дар хона, як холи калон, як санузел дӯстон, дар дуи мошина, 3 дар хона, як холи калон ва як кухня аст дӯстон, як то санузел. дар 3 мошина, 3 дар хона, як холи калон, отопление дорад дӯстон, 5 то камераҳои мушоҳидавӣ, 7 дона кондитсионер, 5 то телевизор, 3 то санузел аст дӯстон. хоб нархи ин хона $220,000 амрикоӣ фурӯш ба асъори миллӣ бароҳ монда мешавад. муомила дорад дӯстон. алиш вариантҳо ба ягон хонаи 4хонага дар даруни марказ, новостройкаҳо, ягон мошин дӯстон. номерҳо барои тамос 553 17 00 33. дар ана ҳамин номер занг мезанед, маълумоти пурраро соҳибмулк медиҳад дӯстон. ватсап ҳам дорад. маршруткои 1535 гуфтем ки дар ана ҳамин тарафҳо мебиёяд дӯстон. мактаб, садиқ, ҳама чиз дар ин тараф ҳаст дӯстон. хоб дар канал обуна мешавем, лайк мемонем дӯстон. дар номерҳои поён будаи мо муроҷиат мекунем. ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. худо нигаҳбонатон то навори оянда.